Бачако омада, салому алейкум. Ҳамон қарӯз менавистен директ даки, ака, видео накардаси, кор бор хакамтар бисёр буда. Якта пранк дорум. Медони, чӣ дар мешавози? Я одама кал карданем. Нафордеса мусараш. Ҳар рӯз ме пешоина кор меям, пешоина намтари намтари. Ҳамин рабис калш мекунем, тамошо кунем, рафтем. Интервю да чӣ хел рафтаисти, чо кейси, чӣ ҳамаша бугӯ. Не, шин. Мақсад ҳам чорта сухан ки родной. Я сара кал кунем. Эй! Э, акай э, акай далер, хеле набуд. Э, бача, бача, чо касе калом накнаде? Э, акай. Хеле набуд планохи. Сартарош онушкине шабачара. Кя борис нигоҳ ки чӣ хел шиди, мардак буре. Кя нигоҳ ки. Ҷон, хай, соли навам омаде сар. Мегум, я iPhone 13 ё 14 чӣ хеле подарка кунам? Я ма чӣ кор мекунам телефона? Ина ҳами 11 худам 100% ай кор мекунам. Ма телефон дар кор неста. Хай, ягон сафед шай, сиёҳ шай, хай, бугӯ. Ҷон, ах, тағам натемада, ҳечи дар кор неста. Биё, лучше биё, дари мошин танав мекунем, лобовой танав мекунем. Биё, плёнка мезанем, крылои мошинта соз мекунем. Не, не, бес, бес, ман нафаҳмидам. Мошин дар ки ҷой вообще? Ҷон, успокойся, ма ош мекунам. Чӣ хеле успокойся, ош пош дар кор нест. Калит ҳамара, мошин дар ки ҷой? Э, ма авқот мекунам хона. Авқот павқот дар кор нест, мошини маро. Вечно мошини маро дар ягон ҷо бояд бизана, пачахна, ягон кор куна. Ягон куне набошам. Чӣ қани гом кардастен? Изо намекашен, ака? Хоҳар надорен, зан надорен. Пага, иншалло, духтардор мешен. Як аз духтари шуморо ҳам хеле нигоҳ куна, чӣ кор мекуна? Э, духтарак, саломатӣ созад, рама тенҷа дига. Кори худто накунен. Шумо таксистен, таксигито накунен, нигоҳ накунен мара. Медонам, ман духтараки хушрӯма, ки чӣ кор кунем, шартаам хеле нигоҳ кунен. Э, саломатӣ соза, хела не ки гап мезада ихтам. Айс биши мегум, ақиба надидаистам. Ту медонӣ, петух биомадӣ. Бас кун, эсо.